ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини Ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар накунед, иншоалло ки ягон компания нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. яъне ки дидесен ки дар ин тароза дар кило мекашем ва баъдан дар камаз боршон мекунем. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳами бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле ҳами я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред бар рафта? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагӣ касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, ҳама каса созен хубен. худованд меҳрубон нигаҳбон бошад бародора. дар видеои имрӯза якчанд хонаро ба навор рехтем. якумин эълони мо дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки хонаи фурӯшӣ нимтавиро бародора. дар тарафҳои нефтияник гуфтаги бародор, нефтияник се дар хона бо ҳамомаш бародор, яъне ки дохтагиай сохтагиай бародор, 6 сотиқ заминай ва хонаҳош гуфтагиай ки калонанд. 12 ба 7 мебошад. нархша дӯстони азиз 180 000 сомон мега. яъне ки дӯстони азиз гуфтагиай ки хона ана 1 метрш рӯи замин боло ая, яъне ки асталниш дар дуруни замин ая гуфтагиай. обу свет ҳам мушкилӣ надорад дар наздикияшон, яъне ки 1 километр устара гуфтагиай ки мактаб магазин ҳастай. ҳозир бардоро, яъне ки даруни хона медорем, тамошо мекунем бо диққат. ба касоне ки аз ноҳияи Рӯдакӣ бардорони азиз хона дар кор намошад, ина марҳамат, ҳами акамон хонаша мефурӯшад бо нархи 180 000 сомонӣ. се дар хона бо ҳамом дора гуфтагиай, 6 сотиқ заминай. рақамҳои соҳиби хона мондагӣ ватсап 17 20 қади. ва дӯстони азиз, номерҳои дастиш 981 07 17 20. аз номи сомонаи мо арзон теҷи салом расонед. иншоалло ки боз гуфтагиай ки ҳатман скидкаи хуб мекунад, арзон мекунад. марҳамат дӯстон, тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дар канали нави мо, яъне ки дар канали арзон теҷи ҳатман подписатсия кунед. росиби 75-80% меҳмон мешинед ки подписатсия намекунед. шербачаҳо, ана якумин эълони мо дӯстони азиз, яъне ки замини фурӯшӣ ҳастай, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гулбоғ гуфтагиай бародоро. масоҳати заминаш 6 сотиқ замина ва се дар хонара гуфтагиай ки фундаменташ рехтагиай. обу свет мушкилӣ надорад, яъне ки дар дарони қишлоқ ҳамин замин. дӯстони азиз, ана дар наздикияш мактаб магазин ҳастай бардоро. ана номерҳои дастиш, номерҳои ватсапаш мондагиай, нархи замина 50 000 сомонӣ мега. ина дӯстони азиз, марҳамат, бо 50 000 сомонӣ соҳиби замин мешавад. шербачо замин 6 сотиқ замина ва се дар хонара фундаменташ рехтагиа тайёрай. тариқи номерҳои ватсап 39 32. марҳамат дӯстон, занг бизанед.
ва дӯстони азиз, ана сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Рӯдакӣ гуфтаги бардоро. хона дар ҳолати хуб қарор дорад, об ва свет ҳам дорад гуфтагӣ. 6 сотиқ заминаи 6 дар хонаҳай дарахтҳои мевадиҳанда дорад. 4 ҳуҷраи алоҳида дорад гуфтагӣ дӯстони азиз. 4 яъне ки 2 барак дорад, банияи дарунӣ дорад бардоро. хона дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Рӯдакӣ, яъне ки тай ҷар гуфтагӣ. хона алиша меша бо сексия, яъне ки сехонага ёки дар дуюм этаж бошад. нарша бардоро 300 000 сомонӣ мега. ина марҳамат номерҳои дастиш мондагӣ тариқи номерҳои 97 хади ҳатман занг бизанед. ягон одаме ҳаста ки мо аз шаҳр ҳисор тамошо кардеса бошад. марҳамат дар комментария кӯб нависен. ана хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри ҳисор, яъне ки деҳаи учхоз гуфтаги бардоро. дар хонаи яъне ки пастак дохтагӣ ҳастай. 3 сотиқ заминаи нархи хонаро 199 000 сомонӣ мега. ина марҳамат бардоро касоне ки дар комментария аз шаҳри ҳисор бо нархи арзон гуфтагӣ буд хона, яъне ки барои шароити зиндагӣ кардан гуфтагие ки дорад. нархи хонаро 199 000 сомон мега. марҳамат кинед. рақамҳои ватсаби соҳибхона мондагӣ 909 88 80 08. тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кинед. дӯстони азиз, марҳамат касоне ки агар ҳамихели шумо хонаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, изон накашида дар ватсаби мо ҳатман роя кинед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмат калом барои дастгирии беҳтарин шербачо. дидесен дар канали мо ҳама рӯза ҳар рӯз яъне ки хонаҳои арзон алда реклама кардесем. ҳатман подписатсия кунед. иншоалло ки пушаймон намешавед. дӯстони азиз, як дигар хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино гуфтагӣ. дар хона бардоро 10 сотиқ заминаи нархи хонара 290 000 сомонӣ мега. ина марҳамат. хона дар ҳолати хуб, ремонтҳои беҳтарин, нархи 290 боз кам даракам савдо дорад. рақамҳои соҳиби хона 988 44 10 33. марҳамат дар тамос шавед. дӯстони азиз, боз як тория ҳастай хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор, деҳаи сари чашма, яъне ки тарафҳои лаби канал гуфтаги бардоро. дар хонаҳай 10 сотиқ заминаи гирди атрофи хона маҳкам кардагӣ гуфтаги ки обу светам дорад бардоро. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%. нархи хонара 270 000 сомон мега ки боз гуфтаги ки вариантҳои алишия маҳса ба ягон хонақати, яъне ки дар ҳами территорияи шаҳри ҳисор бошад. нархиш 270 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона 907 33 97 99. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар хонахар бошед, марҳамат, хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Бохтар. хона дар назди аэропорт иборат аз 2 ҳуҷра, кухни, бания дар дарун, фундаментҳои коттедж тайёра гуфтаги ошхона ва ҳоҷатхонаи берунӣ дорад. обу свети доимӣ ҳастай гуфтаги бардор. дар хона 3 сотиқ замин, кондитсионер, холодильник ба ҳама ашёҳош фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатҳои хона 100%. нархи хона бардоро 260 000 сомонӣ. дӯстони азиз, боз ин акамон, яъне ки шароити хуба муҳайё карда барои шуморо вариантҳои беҳтарин гуфтаге ки 260 000 сомониш мегум. ягонта агар гуфтаге ки ягон одаме ки бихара сумаш агар нараса дертарам бития сумша мешавад, яъне ки 80-70% пулша пешпардохт мекунӣ ва баъдан аз таниша, яъне ки дар тӯли 6 моҳ, дар тӯли 3-4 моҳ, яъне ки платит кунӣ беҳтарин мешавад. марҳамат, дар номерҳои 65 39 хади муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ростига ҳамаи бардорон одамое ки мисол ана хонахаран дар комментария бештар менависанд ки акани аз синдаҷа илтимос ана хонаҳои арзон ба навор бигӣ, хонаҳои аз шаҳр ба навор бигӣ. ина марҳал боз як хонаи арзон аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, тарафҳои Истиқлол 3 гуфтаги бардор.
уқа маълумот правда дагинесай ана 3 дар хонаҳай 4 сотиқ замин масоати заминаш нархи хона 235,000 сомонӣ мега. Рақамҳои соҳиби хона 004 99 40 60. Марҳамат дӯстони азиз, дар тамос шавед. дӯстони азиз, имрӯза навори мо ба охир расид. Ана марҳамат кунед, агар ба касоне ки маъқул бошида бошад ҳатман дар комментария 500 плюс монед ва касоне ки мошин, хона, замин, хулоса дӯстони азиз чизе ки дорад барои кӯмак кардан, марҳамат дар ватсайби мо 911 32 43 44 рой кунед, иншоалло ки рекламаш мекунем.